Духонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ рӯ ба рӯи мактаби Пушкина назди бозори Давлати Зафар ҳозирсуроғашро нишон медиҳем. Мана ҳамин мактаби Пушкина мебошад. Аз ин тараф бозори Давлати Зафар ва роҳ ба сӯи фабрика, аз ин тараф маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯши Музаммон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. аз 13 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯшимон дар 7 ошёнаш ҷойгир мебошад. Духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 13 ошёна иборат аст. ду талиб дорад дӯстони азиз. дар хона стяжкаи пол, монтажи барқ, ҳамаш қоидави кардаги аст дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. Марҳамат навбаромона шуруъ мекунем. дар инҷо даромад ои хона мебошад. прихожа роҳрав аст. ин ҳоҷатхонаву ҳаммом. дар инҷо ду ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона. аз ҳоҷатхонаву ҳаммом шуруъ мекунем.